дар қади раҳ, яъне раҳи Қоқан Кати Намангон ба номи ҳама одам фатир аст. Фатира бинед. Ин Акмал фатир буд ку. Акмал, инҷа биё. Ин фатир ба номи то навишта. Инҷа биё. Биё биё. Ин фатироро бин. Падмас будааст. Акмал фатир буде. Ана хуш омадед фатирои Акмал ба дар Қоқан. Хела популяр шуди. Не 1000 пули монда яки 7 сомон яки 8 сомон мешава. Ин фатири кичини буде. ин дарош ба равғану шир ҳамаш будааст. Ба номи ма будааст Акмал фатир. Марҳамат омадан гидед. Salvare o Akmal aka, azmi ham bir xil aka. ин набинед дӯстон азиз. O'zbeki 10 сомон пули мо мешава. Ана нон набинед. Instagram. ин набинед. Ҳамин 10 сомона нон 50 та бера тандири калон набинед. Tepadagi boshqa narsa. Sizga omad aka, charchamang. Salomat bo'ling.